ура мегардонанд, яъне ки ворид шидан намемонанд. Назорат камтар, назар ба пештара бигем пурзур шидагиаст. Савол ҷавоб бисёртар мекунанд. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азизу гироми қадр, як информатсияи нава мехоҳам ки ба маълумоти нафарҳое ки ба Россия сафар мекунанд бирасонам. ҳатман дар видео лайк монед ва бо диққат тамошо кунед. аввалан дар ҳамин ҷо ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳам. агар нафарҳое ки бихоҳанд фаҳмидан регистратсияшон дар Россия оригинал ҳаст ё ин ки не, ё аз Россия запрет доранд ё ин ки не, дар рақамҳои рӯи экран танҳо WhatsApp да бинависонед, проверка мекунад. хоб мавзӯи асосии имрӯзаи мо оиди шаҳрвандони хориҷие ки ба Федератсияи Русия сафар мекунанд барои кору фаъолият кардан, яъне ки дар аэропортҳои Федератсияи Русия тасмим гирифтанд ки назорат аз болои муҳоҷиронро пурзуртар кунанд. чӣ тавр, дар чӣ хусус? бисёртар дар мавзӯе ки паспорт дорем, яъне ки ана ҳамун загранпаспорта дар назар дорем. мисол нафарҳое ки ба Федератсияи Русия сафар мекунанд баъдан аз таможни контрол гузаштанӣ мешаванд. дар ҳолате ки аз таможни контрол мегзаред шумо, назорат пурзуртар шиданаш маънош ҳамие ки мисол ҳамун загранпаспорти шуморо хубтар назар ба пештара бисёртар тафтиш мекунанд, яъне ба ҳолате ки бисёри нафарҳо ному насаб иваз мекунанд, ё бисёри нафарҳое ҳастае ки дар ҳамун паспортошон мисол камтар шакли намучон дига омадагӣ ҳастае хеле нафарҳо. ана ҳамин ҷиҳатҳоро хостанд ки назоратша ҷиддӣ бикунанд ва ҳар нафаре ки мисол мегирем агар ному фамилияш иваз шидагия ё ки ба паспортош ҳозираш савқадат намекунад, ура мегардонанд, яъне ки ворид шидан намемонанд. ва боз як нозукии дигара хостем ба шумо бифаҳмонем ки агар нафарҳоерам ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранду ва загранпаспорти российский надошта бошанд, дар ҳолати двойной гражданство доштанашон вақте ки ба Федератсияи Русия сафар мекунед шумо, дар ин ҳолат дар надоштани загранпаспорти российский шуморо ҷарима таъин мекунанд ва ҷаримаро месупорену ба Русия ворид мешен. чихеле ки аз Россия без загранпаспорти российский двойной гражданиноро биромада намемонанд, аз рейс мегардонаншон, вақте ки аз Тоҷикистон ба Россия мерен шумо, мемонанд вориди Россия мешен, лекин шумо ҷарима месупоред. яъне ки барои муайян кардани шахсияти ҳамун нафаре ки ба Федератсияи Русия сафар мекунад, назорат камтар, назар ба пештара бигем пурзур шидагиаст. савол ҷавоб бисёртар мекунанд. атак нафарҳое ки ягон намуд нарушенӣ надоранду мисол паспорти ҳамин худшона ному насаб иваз кардагӣ нестанд, дигар чизо озодона ба мисли пештара ворид шидан мегирен. просто гуфтаистем ки мумкин якам тарак савол ҷавоби зиёдтар кунанд. тамом, ягон мушкилӣ намешавад дигар барои Россия ворид шидан. хоб тамошобинони азизу гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. дар ҳамин ҷо як нафари дигара тавсиятон метиҳам. агар шумо бихоҳед ки ба саволҳои худтон бо тариқи телефонӣ ҷавоб бигиред, як юриста барои шумо тавсия метиҳам. саволҳое ки ба муҳоҷирот тааллуқ дорад ё ки умуман дар бораи ҳама қонунҳо маълумот доштан бихоҳед, агар рақамҳои рӯи экран WhatsApp да бинависонед, юристи мақсад бениҳоят хубай консултатсияи онлайн метиҳад. як кас нависондаи салом Соломон, дар бораи мобилизатсия ягон чӣ медонед? барои многодетни касатсия дорад ё ин ки не? агар дар назар дошта бошем ки як фарзанд ё ду фарзанд дорем, мисол ба мобилизатсия даъват мешавем ё ин ки не, ҳозираш да ҳеч чиз гуфта шидагӣ нест. нафарҳое ки бисёр фарзанд доранд ё нафарҳое ки фарзанд надоранд, умуман дар ин мавзӯъҳо ягон информатсия нест. як кас нависонда ассалому алайкум бародарои азиз, мехоҳам дар ҳамин ҷо як чӣ бигӯм. чӣ ба савол бисёр оиди хизмат метиҳем. мо шумо бояд хизмат кунем. мард бачаҳо, аз хизмат натарсед. бале бародарои азизу гироми қадр, мо доимо дар барномаҳомон даъват мекунем ва мақсад мегӯем ки агар ки мо шумо хизмат накунем дар ватан, ягон миллати дигар омада хизмат намекунад. мо шумо бояд дар фикри хизмат ва ҳифз ва ҳимояи ватан бошем ва бояд ҷавонон ҳамеша кӯшиш ба харҷ кунанд ки номбардори давлат бошанд. як кас нависонда ассалому алайкум бародар, мегуфтем ки шахсони синашон ба 27 даромадааст, ба хизмат мебараншон ё ин ки не? нафарҳое ки аллакай 27 сола шидагиянд, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд. Сомон нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон, мегӯянд ки патента аз байн мебаранд. ҳамин гап рост ё ин ки не? дар Федератсияи Русия дар назар дошта бошем, не бародари азиз, ин гап ягон ҳақиқат надорад ҳозирашда.
як каси дигар нависонда ассалому алайкум бародар, ма таваллуди 1994 шашуми май баъди зодрӯзу мебарам ё не тамом гардем. бародари азиз хата 1994 бигем 2 сол мешавад ки аз даъват ба хизмат озод шудагӣ. як кас нависонда ассалому алайкум ака, чихе паспорт ма бисанҷед, запрет ҳаст ё не? мо номерое ки дар видео мегем ҳама одам проверкаи запретҳо мекунанд. як каси дигар нависонда ассалому алайкум, документ надошта бошӣ, студентский билет тайёр кунӣ, мешавад яъне проблема намешавад. агар ки студентский билети шумо қонунӣ боша, яъне фалшивӣ набоша, мисол дар ҳақиқат шуморо донишҷӯ ба қайд бигираву ва дар яке аз донишгоҳҳои Федератсияи Русия номи шумо бошаву таҳсил бикунед ё ки дистансиони дарсҳо бихонед, ин ҳолата ягон мушкилӣ намешавад. вале боз ҳастанд баъзе посредникое ки мақсад документи фалшивӣ мекунанд. шумо ин чиза худтон нақсар медонед, одамое ки дар ҳастед хуб медонед. ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бошем бародари азиз, гуфтанем ки ҳар каса бовар накунем. хоб тамошобинони азизу гиромӣ, қадр то наварҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.